як золим, як одаме ки манбаи даромад шайрои ҳаром буд, вақте мега дид ки дастархонша дар дарё мега такид, то замоне ки ҳазрат мега худаш ҳаёт буд, дигар моҳӣ намехӯрд. мабодое ки ҳамин моҳиро ман мехӯрам, ай ҳамин нони золим хӯрдагӣ набошад. И тақвора бин. оле дар ҳамо одамое ки бародарои азиз, вақте ман ёқати мулоқот кардам, ман инҳоро дидагим, ҳамон нафарҳое ки акл худошона мақалид намегиранд, худошона аҳли ҳадис мегиранд, дигар мегиранд, дар ӯо акл либос буди, дар ӯо бародари азиз нишаста буди, дар ӯо тарзи гуфтора би. бовар ки мегӯй агар дин ҳамӣ боша, дар ҳамон майли муҳаббат пайдо карда наметавонӣ.